Идома дорад шоу барномаи имкон ва соати сеюми барномаи мо аст ва ин садои Гулбарои Усмонов аст, овозхон, ҳунарманд, журналист, як нафари хуб фикр мекунам ки имрӯз бисёр муваффақ ва машҳур ва дар студияи мо қарор доранд. Муборис, хуш омадед. Ман салом мегӯям барои кулли шунавандагони радиои Азия Плюс ва махсусан барои шумо Акишофон. Зинда бошед. Ман оли нагуфтам ки аълочии фарҳанги Қирғизистон гуфта шуморо бояд муаррифӣ кунем ва биёед аз ҳамин чӣ шурӯъ кунем, зеро ки як нишони қадршиносӣ буд ва ин навора ман тамошо кардам ва шумо ҳамчун як медал ба номи Жумамеддин Ширалиев ҳам як медалам бардошт. Жумамеддин Ширалиев яке аз композиторони муосири бастакори бисёр муосир ҳастанд дар Қирғизистон. 110-солаги ҷашни ин нафарам буд дар он ҷо. боз як зумра чорабини дигар буд, ки вақте ки ман рафтам ман намедонистем ки барои мо медал медиҳанд ё ин ки аълочии фарҳанг медиҳанд ва бисёрам як ҳолати гуворо буд. Гуворо ҳам ногувор, леки дар умум бале бисёр ҳолате буд ки ҳолати хушкунанда буд, вале фақат шодӣ дигар. Хуб, шумо дар Тоҷикистон аълочии фарҳанги Тоҷикистон ҳастед ё не? Ман дар 23 солагӣ гирифтагӣ буд. Аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва имрӯз аълочии фарҳанги Қирғизистон. Ба ҳар сурат фикр мекунам ки як андоза, медонед ман дар бораи чӣ фикр кардам вақте ки ҳамин навора дидам, чӣ қадар бисёр ҷолиб аст вақте ки робитаҳои дӯстӣ, бале, робитаҳои ҳамсоягӣ ҳамин гуна устувор мешаванд. Тасаввур кунед як чанд сол пештар чӣ гуна ҳолат буд. Шумо чиза тасаввур ҳатто намекардед ки масалан ин гуна рӯзҳои хубу хуш фаро мерасанд. Ва воқеан ин нақши сарварони кишварҳо ва хиради бисёр боло боиси он шуд ки мусиқӣ суруд инсонҳоро наздик кунад. Бале, воқеан мусиқӣ сарҳад надорад ва фарҳанг яке аз фикр мекунам чизҳои асосӣ аст барои муттаҳид кардани ҳама гуна инсонҳо новобаста аз миллату давлату дигару дигар. Ва ин чорабиниам ва оне ки моям қадр кардан инам яке аз нишонаҳои хуби дӯстии байни Тоҷикистону Қирғизистон аст. Ман якум чизе ки ҳамин навора дидам ҳамин ба ёдам омад ки бубинед чанд сол пештар мо чӣ мегуфтем, чӣ гап мезадем, яъне ҳолат чӣ гуна буд ва имрӯз хушбахтона ки рӯзҳои неку хубу хушфаро расидам. Хуб, ҳамроҳи шумо боз кӣ буд дар Қирғизистон ва ин чӣ чорабинӣ буд? Ин чорабини гуфта истодаам асосан барои ҳамон бастакорашон бахшида шуда буд. 110-солаги Жумамеддин Ширалиев яке аз бастакорони маъруф аст ки дар Қирғизистон бисёр машҳур ҳастанд ва дар он ҷо аз Хитой буданд, аз Озарбойҷон, аз Қазоқистон ва аз Тоҷикистон ман будам. Як нафар, бале. ва худашон даъват карданд ва ҳамин хеле мактуб омад. Як мактуб омад. Мактуб ба номи вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ки мо ҳамин гуна чорабинӣ дорем ва мехоҳем ки махсусан мо Борис Усмонов ҳамин сароянда, ҳамин шахси фарҳангӣ иштирок кунад. Ва баъд рафтем иштирок кардем. Як нафар буд. Якбора ҳунарпешаи шоистаи Қирғизистон намедиҳед гӯя? Барои чӣ не? Ё ки барои ин сафар ба фикрам гузоштанд, зеро ки маротиба дигар агар шуморо даъват кунанд. Ҳамин хел гуфтанд ки ин вай аст, гӯё як зинаи аввал аст барои гузаштан ба зинаи дуюм. Баъд ҳамин хел меравад то ҳунарманди мардумии Қирғизистон. Шумо ҳолатҳои иштирок дар тӯйҳо дар кишварҳои ҳамсояи Узбекистон, Қирғизистон ин гуна ҳолатҳоам ҳастанд? Бале, зиёд ҳастанд. Зиёд ҳастанд. Узбекистон асосан зиёдтар. Киҳо асосан даъват мекунанд? Асосан мардуми Самарқанд аз ҳама зиёд даъват мекунанд. Баъдан дар ҳама ҷое ки бошем онҳо пайвастагӣ доранд бо тоҷикони Узбекистону дигар давлатҳо ҳастанд. Қариб ки ҳама ҷое ки мафилҳо комилан тоҷикӣ мегузаранд, рови тоҷикӣ суҳбат мекунанд. Ман мисол як 3 маърака буд дар Самарқанд ки ҳам ба ҳайси ровӣ ва ҳам ба ҳайси сароянда будам. Шумо худатон? Бале, ман ҳам ровигӣ кардам, ҳам сароянда кардам. Боз дигар ҳунармандои ман буданд. Мадина ҳам буданд, Ҷонибек буданд. Умуман бале маҳфилҳо гӯё ки қариб ки бо ду забон мегузарад. Бисёр вақт забони узбекӣ ҳам вуҷуд дорад, забони тоҷикӣ ҳам вуҷуд дорад, яъне ки ин ҳолат ҳаст. Хуб, вақте ки умуман ин медала гирифтен ё унвони аълочии фарҳанга, хуб дӯстони дигари овозхонатон чӣ хел қабул карданд? ҳама аксарият табрик кардан. Аксарият яъне баъзеҳое буданд ки ҳатто шазиқ шудан, баъзеҳо надиданд
дар история мебинӣ ки туро дидааст, мебинӣ ки диданд, вале гӯё ки надиданд. гӯё ки надиданд, яъне табрикам намекунанд. Вале барои чӣ чунин аст мубориз, барои чӣ? Ман фикр мекунам ки ман намедонам, ман хушҳол мешудам агар ягон ҳолати дигар ман барои худам ки хушҳол будам, аллакай фикри дигароам накардем, вале ба ҳар ҳол бисёр ин чиз муҳим аст ки вақте ки як дӯсти наздикат ё як нафаре ки қариб ки дар олами мусиқӣ агар нигоҳ кунем, қариб ҳама он нафароне ки мо дӯстӣ дорем, ҷӯрагӣ дорем, ҳамашон сину солашон қариб ки аз ман калон аст ва ё то як андоза устодон ҳастанд. Вале ба ҳар ҳол вақте ки ин инсонот туя табрик мекунанд, аз дӯстонату аз дигаро боз ҳам форамтар аст барои ту. Хуб, ба сурат устодои азиз дар номшон садқа, оно амагӣ бачаҳои хуб ҳастанд, лекин бубинед баъзан вақт мегӯна мо эҳсоси камакак бахилӣ, камакак нодида гирифтан, ин гуна эҳсосоро дорем. Намедонам, хуб бисёр хуб мебуд агар масалан ҳамин мавзӯъро мо рӯбарӯ суҳбат кунем, не? Агар як нафар гӯяд ки мубориз, ин ҳамин услуби хондани ту ба ман маъқул нест. Шумо албатта ба ӯ ҷавоб медиҳед, мегӯед ки албатта шумо барои гуфтани андешаатон ҳақ доред, албатта як инсон наметавонад ки ба ҳама маъқул бошад. Ба ҳар сурат ошкор гуфтан фикр мекунам беҳтар аст, не мубориз? Ба фикри ман бисёр рӯи рост ҳамихел гуфтан лозим аст. Ман медонам ки ман барои шумо писанд нестам ва ягон ҷои хафагиам дигар намешавад. Оянда кӯшиш мекунам сурдои бароям ки барои шумо писанд биёяд ё умуман ягон коре кунам ки ё барои шумо диски ҳофизи дӯстдоштаатона тӯҳфа кунам. Бале, диски худашона барои худашон тӯҳфа мекунам. Вале ки баъзе саронда ҳастанд ки фикр мекунанд ки ба ғайр аз онҳо дигар ягон нафар бояд беҳтар нашавад, хубтар нашавад, ҳеҷ наравад. Оле ҳаст ҳамин гуна сарояндаҳо? Зиёд ҳастанд. Зиёд ҳастанд. Чӣ хел баъд бо онҳо шумо муносибат мекунед? Шумо медонед ки ин нафар ҳамин гуна аст, чӣ хел муносибат мекунед? Муносибати хуб мекунем. Боз дӯст медорем, боз суханҳои нек мегӯем ва фикр мекунем ки ягон рӯз ҳамин ях об мешавад. Ва ин ягон рӯз метавонад ки чандин сол тӯл бикашад, не? Ман фикрам хеле кашида аст, шояд кашад, намедонам. Дуруд шунавандаҳои азиз, шумо ба хайр бошад. Умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед. Я дежурная по городу. Хуб, оли паи чӣ корбор ҳастед ва чӣ нақшаҳо, чӣ сурудҳои нав? ҳозир рости гап ман албоми нав омода карда истодаам. Қариб 10 таронаи нав омода кардем. Барои ҳамин фикр дорам ки албомро яку як бора мисли албом интишор кунем ё ин ки не. Валекин бисёр мушоҳида кардам ки айни замон одамон барои гӯш кардани як албом тайёр нестанд, барое ки ту вақте ки яку албомро 10 сурудро яку як бора интишор мекунӣ, вай баъд аз як моҳ метавонад ки барои инсонҳо шавқовар набошад, дигар гӯш накунанд. Барои ҳамин шояд ки мо инро мисли сингл якто интишор кунем, боз ҳам вақти зиёдтар гӯш мекунанд, боз ҳам шавқовар мешад. Замони пештар, як 20 сол пештар аслан ҳамин гуна буд. Як албом муаррифӣ мекарданд ба устаи радио дар кадом як толорҳо, як сол мерафт. Бале. Ҳозир чунон контент зиёд шудааст, чунон мусиқӣ ҳам зиёд шудааст. Умуман ҳама чӣ чунон зиёд шудааст ки инсонот зуд мехоҳанд ки чизҳои нав гӯш кунанд, навгонӣ мехоҳанд. Яъне шумо мехоҳед ки оҳиста якто сурудҳоро пешниҳод? Бале, ҳамин ба ҳамин хулоса омада истодаам, вале фикр мекунам ягон 10 рӯзи дигар баъдан хулоса барам. Хуб, бубинед, баъзеҳо солҳои пештар албомашонро метавонистанд фурӯшанд ва аз ин даромад пайдо кунанд ва ҳам риояи ҳуқуқҳои муаллифине ки як андоза вуҷуд дошт. Аммо ҳоле бубинед, ягон сароянда аз фурӯши албомаш даромад ба даст намеорад ё меорад? Аз фурӯши фикр мекунам ки агар пештар бале дар фурӯши диско асосан пули бисёр калон буд, агар онҳоро студияҳо мехариданд, расман мефурӯхтанд. Ҳозир ҳама чӣ рақамӣ шудааст, яъне ки ин ҳолат YouTube, Spotify, iTunes, Яндекс музика, ВК музика, дигару, яъне платформа аст ки маблағ мебиёрад ва ман маблағи хубам мегирам ростига. Аз ҳамин сурудҳои худатон? Бале, ман худи YouTube тамошо кардам ки дар 3 соли охире ки ман ростига саҳифаи YouTube-амро бисёр дерк шудам, барое ки фаҳми онро бидем.
худи саҳифаи YouTube қариб 110 миллион даромад тамошобин дорад. ин бисёр натиҷаи хуб аст. Агар ман ва мисол 10 сол не 5-6 сол агар вақте ки якум албом оғоз кардем 5-6 сол мекшудам, шояд ҳозир боз ҳам хуб мешуд. мо вақтои хеле мебинем ки баъзе саронандаҳои мо баъзе баҳсҳои интернетӣ ҳам доранд, баъзе баҳсҳои ҳуқуқи муаллифӣ доранд. Бо шумо ин гуна ҳолат рух надода буд, каси суруди шуморо дуздид ё? Не, ин ҳолат рух надодааст, ягон маротиба то ҳол рух надодааст, вале мехоҳанд дуздан, лекин мисли шумо хонда наметавонанд бастран. не, барои чи ҷуръат накарда истодан. ҳозир як алгоритми муайян дорад YouTube. Вақте ки ин ё суруди ягон каса мехонӣ, вай худаш ҳамон айдие ки ҳаст муайян мекунад ва ин ё суруде ки масалан монанд аст ба суруди шумо, вайро метавонад ки баъдан аз ҷиҳати ҳуқуқи муаллифӣ дигар чизҳо гӯё ки маҳкам кунад гирад ҳатто ҳамон саҳифае ки дар YouTube аст. мавзӯи дигари бисёр ҷолиб навакак берун аз суҳбати радиои муборизгӯ дар мавриди реҷаи камакак фарқкунандаи хобу зиндагӣ ва реҷаи зиндагии овозхоно аз мардуми оддӣ, не аз мардумони дигар камакак фарқ дорад? ба фикри ман хеле фарқ дорад, барое ки шому саҳар умуман ҷои худро иваз кардам. Барои ҳамин дар ёдам аст ки кай хистам, агар ягон кори бисёр муҳим доштагӣ бошам, метавонам ки субҳ барвақт бедор шавам, лекин бо бисёр душворӣ. медонед вақте ки сарояндаҳо мегӯянд ки ман нав бедор шудам, дер меояд, маъниш ҳамин аст. ба фикри ман ки онҳо намехоҳанд зинда суруд хонанд ва барои ҳамин мегӯянд ки ман нав аз хоб хистам, камакак голем овозам оли гарм нест. овоз гарм нест, бале. биёд аз ҳамин суруди мерави як пора барои мо иҷро кунед зинда. меравӣ мебарӣ ҳама рӯёи маро мекунӣ зерурӯ ҳама дунёи маро мекашам аз ғамат бори ҳиҷрони ҷудоӣ нашавад ки пас наоӣ. рост аст ки баъзе сарояндаҳо баъзе қиссаҳои зиндагии худашонро суруд мекунанд. бале. Якчанд сурудҳое ҳаст дар иҷодиёти ман ки бисёр сурудҳои хубам шудаанд ва сурудҳое ҳастанд ки воқеан ҳам аз ин ё он ҳолати зиндагии ман гирифта. масалан кадом суруд? масалан суруде ки дар бораи дӯстон аст, умрамадо шуд, суруде ки дар бораи ишқу муҳаббат аст. Бисёр асосан вақте ки инсон ягон ҳолати ман аҳамият додам, вақте ки ҳолати ғамгин мебинӣ, ту илҳомат зиёд мешавад, як ҳамин рӯҳбаланд мешӣ, мотиватсия пайдо мекунӣ, корро бисёр хуб кор мекунӣ дар иҷодиёт. Вақте ки ғамгин, вақте ки ҳамаш хуб аст, чизҳои мебарояд, вале ба ҳар ҳол вақте ки ягон ҳолати ғамгинӣ бошад, баъдан бисёр аз ман ҳамин кор мекунад. медонед ин фикр мекунам хоси мардуми эҷодкор аст. ва бубинед мардуми эҷодкор вақте ки ғамгин мешаванд, аксарияти ғазалҳое ки мардум менависанд ки ин ҳолата тасаввур мекунанд, ки шумо ҳамон чиза дар хуну пӯстатон тасаввур мекунед ва барои як чизи ҷолиб мебарад. ва вақте ки шумо хурсанд ҳастед, фақат мехоҳед ки ягон сих кабоб хӯред. бале, фақат мехоҳед сих кабоб хӯрӣ. умуман тарафи ягон студия наравӣ, ягон шоиру вайгади номучи композитору дигар ходи корам накунӣ, ягон чи дар кор мехоҳӣ фақат туй равӣ, фақат истироҳат кунӣ дигар. А вақте ки ғамгин ҳастӣ, мана ҳазор идея, диктофон пур мешавад. шумо дар диктофон аввал сабт мекунед? ман бисёр сурудҳоям ҳамин хел аст ки ягон фикр мебиёд. масалан суруди салом ҷонам, мо медонед аз куҷо омада истодам, аз ё Орск буд ё шаҳри Архангельск, аз туй ҳамроҳи Нигина Амонқулова дар тайёра нишастем. ман гуфтам ҳозир хона мерам пеши ҳамсарам, ҳамчи ягон суруд буд, салом ҷонам ман ҳоло несамонам. ҳамин идея пайдо шуд, гирифтам диктофон, дар диктофон запис кардам, гуфтам апи Нигина япор гӯш кунед чӣ хел. интересно, вообще салом ҷонам, вай дига интересно. Аммо вай вақте ки дар он вай дига як чизи дар бораи хушбахтӣ буд, вале вай гирифтем ки орзуям фикр додам ки ина ғамгин мекунем, барое ки вақте ки ғамгин шавад зиёдтар гӯш мекунам.
خب همین شاعرها هم میگن سرودهای غمگین نوشتن که جداشوی زیاد شده و بعد دوست داشته اونا برای خودشون این کارا میکنن، برای اینکه برای نوشتن این متن ها نیکی اونا استاد هستن و تز میتونن که این متن رو نویسن. بله متن هایی که خرسندی باشه اونجا کم نوشته میشه. بله من اهمیت دادم که سرودایی که هستن غمگین هستن و یا پراسموتری خوب میگیرن، تماشابین زیاد پسند است. وقتی که درباره خرسندی میخونی کم است برای وای توجه. میدونید برای چی وقتی که سرودهای غمگین میخونید؟ برای که همه عاشقن، همه بعد فیلم های هندی، بعد فیلم های ترکی، یعنی که میگن زندگی های نمیدونم فانتازیا هایی که نمیدونم بالا دور دارن. بله خب ولی اگر برگردیم به رجای کور، خیلی گفتید که دیرتر میخزین و میرین با تولور و چه خیلی است رجای من عموما من نگاه کنید من میخزم ساعتی بار وقت ساعتی 13:00 13:30 یا 14:00 این وابستگی دارد که قهوه نوشیدن دراز میکشد یا نه، یا از خواب از جا بیدار شدن دیگر است، از جای خیستن باز یک کاری دشواری دیگر دشوارم نه. بعد میرم تولوری ورزشی، بعد از اون یگان کاری که ما داشته باشیم اگر بگو یگان معرکه باشد معرکه نباشد، باز یگان کارهای دیگر. حاضر پادکست دارم امشب، پادکست در یک ماه 2-3 پادکست میکنم امشب. استودیوی خودم جای یک آفیسی کلان کردم، اونجا ما رادیو هم جای گیر کردیم، بعدن جایی که پادکست همین یک جای کردگی هستیم که همراه یک بچه‌هایی که هستن عظیم، چند بچه‌هایی که هستن ایجادی همراه هم میشینیم کار میکنیم، یگان چیزای شوق‌آور و این چیزایی هست که همین بدیل پیوست همین کارو میکنن. بر صورت خوب نیست که در کدام کارخانه کار کنین و کم کم رئیس جنگ کند، تلفن کند مبارز چوبا دیر کردی. بسیار خوب است دیگه، اگر معاش بسیار خوب دیان شاید که کار کنم. بسیار خوب یعنی این چند است؟ زیاد است. از اون که من کار میکنم زیاد من نمیدونم، خیلی است. وای گپ میگی برای بعضی تماشا میگن این راستی گپ این روات خوب کنه. هم بعد بعضی‌ها با مینستن که کجا است خونه‌اش، در کجا است، درش خیلی قلف دارد. برای همین نه این فکر میکنم برای ما شخصی ایجادکار با فکر من هم برای همه شخصی ایجادکار در بالای سرمون نفر باید که باشد که ما یگان چون میگم نظارت کند. همسرا نمیتونن این کار انجام بدن. مثلا برای چی همسر تو شما ساعتی 6:30 نمیخزوند که خز مبارز؟ وای بسیار کوشش کرده است و کوشش به نتیجه ندارد. خودش ساعت 6 میخزد بعدا دیگه بسیار کوشش کرده است ولی کوشش به نتیجه، برای همین موز یک جای تابید خوب میکنیم. همون خیلی تغییره. اون نتوانست شما رو سرخز کند ولی شما توانستید که او را نیم روزی خز کنید. برای چی من میفهمم؟ نگاه کنید من زادی 12 شب میدرایم به خونه یا 11 شب یا 10 شب میخوای که با اون کس فیلم تماشا کنی، یگون چیز خوری صحبت کنی، دیگر حالت تنهایی نمیخوای، بعدا مجبور میکنی زنک از جای میخزونی میبیاری همراه تو فیلم تماشا میکنی. موضوعی هست که شما هم خیلی از با فکرم یک دیگر دستگیر کرد، وای مرا دستگیر کرده است. موضوعی هست که شما خلاف نظر دارین، یعنی شما اندیشتون دیگر است و او اندیششون دیگر است. یعنی که زیاد است. مثلا کدام موضوع؟ بسیار موضوع، مثلا موضوعی که برای من پسند نیست در این موضوع اساسا شد. موضوعی که او دختر کی بود در کلیپ شما؟ عموما برای از همه من میندور برای چی؟ برای که اویلای من چگونه کلیپ میکنم، چگونه دختر است یا نیست، کاری که پیوستگی دارد با ایجادات عموما کاردار است. حتی میشود موردهایی که میگه که من این دختر گیر حاضر بسیار خوب میبیادم این دختر ما هم یک جای صحبت هم میکنیم و اون دختر خاله اون نیست. نه دختر خاله دختر عمت همین خیلی حالتا هست. ولی من فکر میکنم که شاید که همین خیلی باشد وقتی که شما شخصی ایجادی انتخاب میکنید همچون شوهر یا همچون رفیق حیاتی. بله رفیق حیاتی خود باید شما دونید که ما چونین انسان‌ها هستیم که اگر یکم چیزی که ما از شما طلب میکنیم اینونه که کاری ما قبول کنید و در پیشروی کاری ما سهم گذارید، اگر نتونید هیچ چیز نگویید. بله ولی بخیرم زندگی کاملا چیز دیگر است. زندگی انسان‌ها رو کمتر دیگر میکند.
шумо аз ин чиз наметарсед? Шумо як бор таҷриба доштем ки баъзеҳо дар зиндагии шумо комилан дигар шуданд. Яъне шумо ҳарос надоред ки умуман зиндагии бисёр хуб, шароити бисёр хуб, масалан дастгирии ҳамаҷониба метавонад ки баъзеҳоро ҳатто нафарҳои хеле наздикро ҳам дигар кунад. бале дигар мекунад. зиндагӣ умуман як чизе аст ки ҳама чӣ қадр ки таҷриба мекунӣ, вале пештар мегуфтанд ки бо мурури замон ин ё он чизо дарк мекунӣ, мо мегуфтем кадом мурури замон, ки чӣ гуфта истодааст, чӣ гап аст. ҳозир мефаҳмем ки дар ҳақиқат ҳам барои бисёр чизҳои зиндагии хуб ва амиқ дарк кардан барои ту вақт дар кор аст, вақт дар кор аст, ҳолат дар кор аст, ноҳамвориҳо дар кор аст, чӣ гум бисёр чизо да ҳамин чизо ҳамаш сабаб мешаванд ки вале ман айни замон чунин кӯшиш мекунам зиндагӣ кунам ки ягон чиза ба дил сахт наздик қабул накунам, барое ки вақте ки сахт ҳама чия наздик қабул мекунӣ аз инсоно бисёр чизҳои хуба интизор мешӣ, баъдан метавонӣ ки дилшикастаи сахт шавӣ. фаҳмо. Хуб, мавзӯе ҳаст ки шумо ба он дахл накардед ва клипи охир ё таронаи охиртонам дидам, бачаи оддӣ бисёр ҷолиб аст. Бисёриҳо дар мавриди духтарони хеле сарватманд суруд мехонанд, бачаҳои хеле сарватманд. Аммо бачаҳои оддӣ бечораҳо дар ҳам кунҷе монда буданд, онам зиндагии ҷолиб доштанд, онам ва шумо ҳамчира нишон додед ки як бачаи оддӣ метавонад ки муваффақ шавад. Чӣ хел пайдо шуда ин идея? ин идея рости гап ин тарона 2 сол пеш омода буд. 2 сол пеш омода буд, суруд ба пуррагӣ омода буд, ҳама чӣ, ҳатто сценарий ҳам буд. Ман мехостам ки барое ки ман худам бачаи оддӣ ҳастам, аз як деҳа омадам, дигару дигар ҳолатҳо аст. Мехостам ки ҳамин чизам инъикос кунем ки барое ки фақат клипҳо ин сарватманд бо он сарватманд очиқ мешавад, ин аз ҷудо мешавад, ҳамин гапи шумост. Ва мо хостем як чизе нишон диҳем ки аз ҷои оддӣ хонаҳои зебо нест инҷо, одамон оддӣ ҳастанд, либосам оддӣ аст, дигар аст. Не ки ҳаминҷо акун мо шояд ин клипа бозам хубтар карда мешуд, мо як ҳолата нишон додем ки вай тавассути кори неки худ ки гирифту ҳамун сумкаи духтарака вақте ки дуздиду дигар ҳолат шуду гирифту овард, тавассути як кори неки худ тавонест ки дили одама ёбад. Яъне ки бачаи оддӣ гарчанде ки пули зиёд надорад, не ки дили калон дорад. Ин чизам муҳим аст. ба фикр мекунам ки ин чиз то рафт кам шуда истодааст, вале ман фикр мекунам ки ҳамин корҳои кӯтоҳака ки шояд ки одамо ҳамчун як чизи ҳаҷвӣ қабул кунанд, лекин маъное ки ман мехостам ки диҳам ҳамин чиз буд ки пули калон надоштану дили калон доштан муҳим аст баъзан вақт, барое ки баъзан пул бисёр корҳо ҳал карда наметавонад. метавонем як пора аз ҳамин бачаи оддӣ пешниҳод кунем зинда. Бале. Карим. Ман дар назари ту як бачаи оддӣ, ту ҳасти намбалан бегапи зиёдӣ, духтари пеши пеше дар инстаграмӣ, ошиқат ҳастам. ҳамин хеле ин матни орзу аст, не? Матни орзу исоиф аст. Ман сурудоям як идея пайдо мешад. Гуфтам ки салом ҷонам, ҳамин хел идея буд. Ман омадам аки орзу гуфтам ки як суруд мехонам ки ҳамин духтараки вай бисёр машҳур ба бояд ки як бачаи оддӣ ошиқ шавад. барои идея буд ки ҳамин хел баъд аки орзу ҳамаша бисёр хуб менависанд, барои ташаккур аки. Ба ман медонам ки акаи орзу чӣ гуфт. Гуфт ки ман барои он ки нанависам бояд ҳатман ба деҳае равам ки ту таваллуд шудаи. Нагуфтам. Хуб, ва мефаҳмед вақте ки лекин агар метавонад гӯяд аки орзу. Не, ҳолат бисёр аҷиб вақте ки шумо чизро мебинед, тасаввур мекунед ва ба ҳар сурат муҳити яъне бачаҳои оддӣ барои шоир фикр мекунам ки ошно аст ва барои мешавад ки як чизи хуб пайдо шуд. Ман фикр мекунам бисёр бачаҳои эҷодиам як замони ҳама бачаҳои оддӣ буданд. Ҳама қариб ки ҳама бачаҳои ғайриоддӣ ҳам як замони оддӣ буданд, не? шояд баъзеҳо буданд ки яку якбора онҳо дар чӣ гӯям ҳаёти беҳтарин таваллуд шуданд. Шояд ин хеле нафаро бубинед, шумо гуфтед ки дар деҳа таваллуд шудед, аммо оли садҳо нафаре ҳаст, ман зери шаҳрҳо мехонам. Таваллуди худи ман деҳа нест, ман дар шаҳр таваллуд шудам. Умуман мегӯям ки асосан вақте ки тарафи зиндагия нигоҳ мекунӣ, ҳамин тараф аст. ман чиро дар назар доштам? Яъне дар назар доштам ки аксарият оле мегӯянд ки масалан аксарияти овозхонҳои мо шояд дар бораи шумо ҳам мегӯянд, шояд шумо ҳам шунидед, мегӯянд хеле мағрур ҳастанд, хеле ҳавобаланд ҳастанд. ба онҳо чӣ ҷавоб доред? ба касе ки мағрур аст? На, масалан шояд дар бораи шумо касе ҳам хеле фикр мекунад. Оле масалан ман фикр мекунам ки бисёр аст ҳолат, вақте ки ҳолати аввалин вақте ки инсонро аз дур мебинӣ ва шинос нестӣ, шояд ки ҳамин хеша
ман фикр мекунам ки наметавонам гуфта ки шояд чунин бошам чунин набошам намедонам, лекин ман кӯшиш мекунам доим ки соддатар зиндагӣ кунам. ҳозиро бисёртар кӯшиш мекунам аз ҳамин чиз ва ягон чизи ва кӯшиш намекунам ки шояд як замоне ҳамин фикрро буд, вале фикрҳоям умуман иваз шудагист. Барои ман бо ҳама некӣ, бо ҳама шодӣ, бо ҳама суҳбат, ҳамин комментариҳоям охирои вақте ки 60-80 агар доред 100-200 комментарий, ман ҳамаша лайк мемонам, вале кӯшиш мекунам ҳамаи онро мехонед. ҳамашро мехонам, боз менависам, ҷавоб метиҳам барои аксарият. аз мисол 100 комментарий охирон бошад дар ҳамаҷо, шояд ман ба 50 таш ҷавоб додам. Ин корам ҳар кас намекунад, вале ман ҳамин чизҳои худам хоста ислоҳ карда истодам, барои ҳамин хоҳишам дорам ки ислоҳ кунам. барои шумо назари шунавандаи шумо, шунавандаи клипҳои шумо, бинандаи клипҳои шумо муҳим аст назараш? Бисёр муҳим аст. Андешааш Бисёр муҳим аст. яъне агар нависанд ки муборис масалан фалон чиз барои ман писанд наомад, шумо ба хотири ҳамун як комментария метавонед ҳамун чиз ислоҳ кунед ё дигар кунед? Бале. Шо ин навбат натонам, навбат дига ислоҳ мекунам. яъне ки ин бисёр муҳим аст. Бале. дуруд шунавандаи азиз, шумо ба хайр бошад. умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед. Я дежурная по городу. ватанам зи ту омад ҳамҷома духте, ман охир шуморо бовар намудам. барои чӣ пораи ин суруда шунидем? Як шунавандаи мо навиштааст ки боризи дӯсти ҳақиқӣ доранд. Агар ҳа ки аст он дӯст ва хуб ҳамин меъёрҳо барои дӯсти ҳақиқӣ ба назари шумо чӣ аст? як сол 2 сол пеш мегуфтам ки дӯстонам бениҳоят зиёд ҳастанд. ҳозир гуфта наметавонам ки дӯсти ҳақиқӣ чанд то аст, ки аст, чӣ аст. ҳастанд, яъне кам ҳастанд гуфтани аст. дӯстоям ҳастанд, бале, дӯстоям ҳастанд, кам ҳастанд. Бале, дӯстои ҳақиқӣ кам монданд ва то рафт фикрҳоям нисбати дӯстиям дигар шудааст. Барои ҳамин хубтар шудааст ё бадтар? хубтар аз нигоҳи оне ки ту бисёр пухта шудӣ. яъне баъзеҳоро шинохтӣ. шояд ин таронаe ки бовар намудам ба ҳамин маъни аст ки ба баъзеҳо аввал бовар кардем ва қадар дӯстам нест. ин таронаам як замоне буд ҳамин ҳолат ки баъзе дӯстое ки бисёр дар яке аз мавридҳое ки умуман мавриди зиндагӣ буд, масоили зиндагӣ буд умуман, ҳамин дар ҳамин масъалаҳо баъд дӯстоям фаҳмидем, як чизи дигар сабаб шуду, боз дӯстое фаҳмидем, боз бисёр ҳатто ҳамкороям фаҳмидем ва бисёр чизое фаҳмидем ва ҳамин суруд ҳамин вақтам шуд, омода шуда буд. шумо зиндагии шахсиро дар назар доред? зиндагии шахсиам буд, дигарам буд. медонед мубориз ин бисёр нозук аст. вақте ки шумо ба кадом як мушкиле гирифтор мешавед, агар инсонҳо метарсанд ки тавсия диҳем надиҳем ё маслиҳат диҳем надиҳем, баъд бетараф мешаванд, мегӯянд ки не зиндагии шахсӣ баъд зиёд мегуфтанд ба ҷои оне ки намедонам бетараф монанд, хубтараш ақаллан бетараф монанд. ақаллан бетараф монанд, ҳамин ҳолатҳои зиёд буд. вале бо мурури вақт ҳама чӣ маълум мешавад, ҳама инсонҳо маълум мешаванд ва ин инсонҳои имрӯзҳо мебинем дигар шуданд, вале ки мегӯянд ки мо наметавонем ки сари як дастархон дигар шинему оши палов хӯрем. шумо ба онҳо бовар надоред? бовар надорам. аҷоиб. онҳо дар бораи шумо чӣ фикр мекарда бошанд? барое ки вақте ки инсонҳо дар ҳолатҳои баҳсӣ аст, ин ситора шуду дигар шуд, дар ҳақиқат таги гап дигар чиз аст. инҷо гап дар бораи машҳур шудану ин чиза нест. чизи чӣ иваз намекунам. медонед, аввал ман тахмин мекунам ки баъзе, ҳама не албатта, баъзеҳое буданд ки шумо вақте ки ба мушкил дучор мешудед, проблема пайдо мешуд, онҳо хурсанд мешуданд ва ҳоле мефаҳмед, вале вақте ки шумо муваффақ мешавед, баъзеҳо зиқ мешаванд. ин зиёд аст, ин чизам зиёд аст. вақте ки шумо зиндагитон хуб мешавад, беҳтар мешавад, ҳис мекунед ки баъзеҳо намедонам ё зиқ мешаванд, бахил ҳастанд, намедонам, шумо ҳамина ҳис мекунед? бале, зиёд ҳис мекунам. бояд зиндагӣ як мубориза, барои ҳамин мубориза мебарем.
ва тамом ман ҳар як коре ки мекунам барои ҳама ҷавонаам мегӯям, барои нафароне ки моё тамошо доранд шавқовар аст. Ягон вақт одамоне ки мехоҳанд ки масалан мусоидат кунанд ки ту ин ё он кори мехостаи худро накунӣ, гӯш кардан лозим нест ягон вақт. Барои ки ман ҳар як коре ки мекардам ҳазорҳо сухан мезанам ва одамое ки замоне ки роҳӣ будем мегуфтанд ки кадом барнома буд, барои чӣ ира роҳӣ мондем инҷа. Баъд замоне мегузарад мебинӣ ки ҳамон нафарҳо чӯ даъват мекунанд, ту маъраки ба ӯям мегузаронӣ, дига ҳолатҳои дига ҳолатҳо мешавад, боз маблағам метиҳанд барои ту. Барои ҳамин ин ҳолатҳо ҳама хела вақт. умуман ҳаст нафаре ки шумо барои муваффақ шуданатон, барои муборизу усмонов шуданатон аз ӯ бисёр миннатдор ҳастем. Ки бисёр дӯстом, бисёр инсонҳое ҳастанд ки ҳар яки онҳо дар давраҳои гуногуни ташаккулёбии ман мусоидат карданд. Бисёр ҳастанд. Аз ҳама инсонҳо ҳар чӣ гирифтагӣ ҳастанд. волидонатон чӣ нақш доштанд дар ин ҷо? Волидонам ҳам нақши бисёр доштанд. Падарам ку ин қадар намехостанд ки ман умуман ҳам овозхон шавам, ҳам ровӣ шавам ва ба ин соҳа равам. Умуман модарам аз аввал дастгирӣ мекард. барои чӣ намехостанд падарат? Мегуфтанд ки кори ҷиддӣ нест, ман намедонам аз худашон чӣ кор ҳастанд? худашон кишоварз. кишоварз рост мегӯянд? охи кишоварзӣ бисёр ҷиддӣ аст. воқеан шумо мефаҳмед кишоварзӣ ин мефаҳмед зиндагӣ ҳама кор барои чӣ аст? барои дастурхони пурнӯзу неъмат ва ина кишоварз асалан агроном ҳастанд. ва ина кишоварзо барои мо таъмин мекунанд дастурхони пурнӯзу неъмат. ва барои ман ҳатто медонед, шумо медонед ки ман гуфтам тамом, ягон чиз дигар намекунем, ин чиз ҳамаш тамом, падар чизе гуфта намекунем. Ман рафтам донишгоҳи миллӣ дохил шудам. Агар не ман ба Москва ба актёрӣ дохил шуда будам. хотаи президентӣ буд. Яъне ки ройгон ман дохил шудам, онҳо ман қабул карданд, гуфтанд сентябр биё, август биё, дар омодагӣ бин, дигар хобгоҳ дарсот. ман бо модарам рафтему, гуфтем ки ин дохил шуд. Ман ба модарам гуфтам, ба падарам ки ин дохил шуда, мехоҳем ҳолат, бояд Москва равад, актёр шавад дигар. баъд падарам гуфтанд ки не. баъдан мо рафтаму ба донишгоҳи миллӣ ва чӣ буд, бюджет буд, бюджет буд, ихтисоси сиёсатшиносӣ дохил шудам. ва дипломи сиёсатшинос доред? дипломи сиёсатшинос дорам ман. дипломи сиёсатшинос дохил шудам, вале ба ҳар ҳол нигоҳ кунед, 2 сол ё 3 соле ки ман 2 соли аввале ки ман донишҷӯ будам, ба як азоби гуфти гапо сабру тоқат кардем ки умуман пайвастагӣ надошта бошем, на санъат, на ровигӣ, на ягон чи дигар. баъдан рафтем ба радиои дигар рафт ва нашуд дигар истеъдод дигар рӯ мезанад. як бовар пинҳонӣ буд, баъдан падар фаҳмиданд, якун дигар. ҳозир бисёр розӣ ҳастанд. ва оле аз сиёсатшиносӣ чӣ дар ёдатон мондааст? ба назари шумо дар ҳамин зиндагие ки мо дорем, таҳаввулоту рақобатҳо миёни кишварҳову ҳолатҳои гуногун рух медиҳад, ки аст ба назари шумо ҳамун сиёсатмадоре ки шумо масалан андешаҳо шояд ҷонибдорӣ мекунед? масалан ки аст он сиёсатмадоре ки ба назаратон як шахси хеле оқилу пухтаву доно мерасад? сарвал президенти худам ман фикр мекунам ки яке аз сиёсатмадори воқеан бузург ҳастанд ва намунаи дарси ибрати калон воқеан дар ҳама мавридҳо асосан президенти худам ба фикр мекунам. ин чизи бисёр муҳим аст. воқеан нақши президенти кишвари мо дар ҳама самтҳо, агар шоу бизнес ҳам бигирем, агар бубинем ин қадар озмуну ин қадар масалан тоҷикистон ватани азизи ман ва ҳазорҳо озмуни дигаре ки барои дарёфти истеъдодо аст, ин фикр мекунам ки як ташаббусу як идея ва ҳар рӯз масалан мебини ҳар вохӯрии ин касро, ҳар як корҳое ки ба анҷом расонида истодаанд, мефаҳмӣ ки воқеан бисёр инсони бузург. сиёсатшиносӣ фикр мекунам ки ҳамгуна дар хотираҳои шумо мемонад. шумо шояд ҳеҷ вақт ба сиёсатшиносӣ барнагардедам? хел бале ман неки тасаввурот зиёду, лекин намедонам, ҳеҷ ин зиндагие ҳеҷ гуфта намешавад, неки ва хоҳишам надорам. ман хоҳиш надорам, ман касбе ки дорам дӯст медорам, бисёр писанд аст барои ман. агар бизнес карда метонистам, шояд бизнесмен мешудам бисёртар. яъне оли дар андешаи бизнес ҳам нестед? бизнес
будем чанд маротиба кардем чанд маротиба то ҳозирам кам кам ягон нашуд чанд маротиба буд ҳолате ки банкрот муваффақ нашуд. ман ҳар як бизнесе ки кардам қариб ки ҳамаш мо бисёр пули калона кор кардем. бубинед як шунавандаи мо навиштааст ки бисёр аз амин дӯстон аз ҳамдигар ҷудо мешаванд сабабаш пул аст. яъне ҳолатҳоест ки як нафар ба як нафар дигар пул намедиҳад ё пули камтар медиҳад ва ҳамин гуна мо бо дӯстое ки мо робитаҳои дӯстия кандем бо пул пайвастагӣ надоштем. шумо гуфтед ки аллакай масъалаҳои дигар будан инҷо. бале бо пул пайвастагӣ надоштем. дар мавриди кишоварз будан агроном будани падаратон гуфтед ва ин як гурӯҳи калони мардум ҳастанд. бубинед кишвари мо акнун нав аз кишвари аграрӣ ба кишвари саноатӣ табдил меёбад ва дар роҳи гузариш ҳастем мо. хуб чаро ягон суруд дар мавриди масалан як мардуми оддие ки кишоварзе ки дар замин кор мекунад ягон суруд пайдо нашавад? дар замони шӯравӣ сурудҳо барои пахтачину ин сурудҳо буданд. дар бораи тиктоку инстаграм мехонем барое ки ҳамин хел шудааст ки замона ҳозир касбҳои нав пайдо шуданд. яъне ҳатто мардум дар дохили замини кишоварзиам дар тиктоку инстаграм падари ман фейсбук доранд инстаграм доранд ва вақте ки ман ягон пост мекунам беҳтарин ҷони падар аксан ҳатто дар ютуб менависанд ман ҳайрон мемонам мегӯям алло шумо худатон будед гуфта мепурсед. бале дар ҳама ҷо саҳифа дорам модарам ҳам саҳифа доранд сторис мемонанд дигар ҳолатҳо барои ҳамин кишоварзоям дигар муосир шуданд лекин ба ҳар ҳол ба фикри ман дар кор аст. ман як суруд кардам дар бораи падар бисёр суруди ман гӯш кардам бисёр аҷоиб аст бисёр аҷоиб чандомат барои шумо. медонед барои ман матнҳое ки масалан кайҳонӣ нестанд маъқулан бале манам куч мекунам бале табиӣ зиндагии ҳаррӯза ман онро ҳар рӯз дар берун мебинам. ман ҳамин чизо барои ман маъқул аст. бачаи оддӣ суруди оддӣ бале ҳамин калимаҳои оддӣ. ба ҳар сурат бориз як суҳбати хубам доштем. шумо нафари бисёр хушбахт ҳастед ки волидонтон канортон ҳаст ва нафари хушбахт ҳастед ки оилаи солим ва бале бисёр одамое ки масалан ё модарашон нестанд ё падарашон нестанд ва ё вақте ки нақл мекунанд ва ман ягон суруд дар бораи падар ё модар гӯш мекунам бисёр дӯстои манам гирья мекунанд. ман ҳоло ин чиза дарк намекунам ва бисёрам намехоҳам ки даркам кунам. худо кунад ки ҳамин ҳаловату роҳату ҳамин саодати ҳамроҳи волидон будан дуру дароз бошад ва ба ҳар сурат мо барои шумо муваффақият орзу мекунем. шахсан ман аз комёбии ҳар ҳунарманд хурсанд мешавам. дирӯз ман дар маҳфили зарифон будам. инқадар истеъдодҳо дар донишгоҳ хубанд бовар кунед ҳам сурудхонӣ ҳам тақлид мефаҳмед. барои ҳар кадоми онҳо ман хурсанд мешавам. ман медонед аз кивен оғоз кардам. ман дар давраи мактаб ман капитани даста будам ки масалан вилояти суғ мерафтем. баъдан мо ҳатто ин аллакай тими вилояти суғду ҳам хатлону душанбе ҳама якҷо шудем то полуфинали вай буд москва рафта будем. бале ёди ман аст барои ҳамин ман гуфтам ки инҷо истеъдодҳои хеле зиёд ҳастанд ва умедвор ҳастам ки устодои мо тавре ки шумо ишора карден барои дастгирии онҳо коре мекунанд таҳрик медиҳанд мотиватсия медиҳанд ва зеро ки вақте ки як нафар ҳамватани мо намедонам куҷое дар кадом як саҳнаи муваффақ аст ин обрӯи фақат ӯ нест ин обрӯи ҳама мардуми кишвар аст обрӯи ҳама нафарест ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунад. ман умедвор ҳастам ки шумо ин суруд ва таронаҳои тоҷикиро таври шумо худатон гуфтен чанд рӯз пас ба олмон меравен ва умедвор ҳастам ки ин таронаҳоро ин сурудҳоро ин мусиқии тоҷикиро шумо ба саҳнаҳои дури олмону кишварҳои аврупои дигара мебаред. аз суханое ки шумо мегӯед шумо масалан устодо ҳар гуна мешаванд шумо ба тоифаи устодои дохил мешед ки устодои хубе ки чашми некати дигару дигар шогирдои мо яке аз шогирдони шумо дар аст. вақте ки шумо ин ё он коро мекард ровигиам мо аз шумо омӯхтем камтар аз дигар устодон омӯхтем. барои ҳамин ҳама хел устодои хуб бошанд ҳама чи хуб мешавад. ёдатон аст суруде ки барои ман фиристода буд? бале якумин таронаи ман буд ва шумо вая бисёр хуб муаррифиам кардед ва хубам буд ва гирифтед мондед. ин соли 2015 буд. бале 2014 ё 15 буд. мубориз навишт ва кас суруда гӯш кунед. ва гӯш кардам ва навиштам ки мубориз фақат ба пеш. бале ёдам аст беҳтарин суруд аст. този дар инстаграм дар мессенҷери ваям аст ба фикр фейсбук бисёр муҳим аст. медонед сурудро пахтам баъд аз 5 дақиқа суруда мондед шумо дар эфир. ин бисёр муҳим аст ба хотири он ки
мотивация таҳрик ин чизи дар муваффақ шудани як шахс бисёр муҳим аст. худо кунад ки ин гуна ҳолатҳои хубу хуш зиёд бошад. худо кунад ки ҳамон дили соф дошта бошем, меҳрубон бошем ба ҳамдигар ва худо кунад ки ин суҳбати аввалину охирин мо набошад. ман ташаккур мегӯям барои шумо аки субҳон, бисёр шод ҳастам ки имрӯз ҳамроҳи шумо. ман дуюм мегӯям ки дар радио беҳтарин ровии радио дар тоҷикистон Субҳон Ҷалилов ҳастам ва бисёр ман шод ҳастам. ман ина якум бор нагуфтам ки ман доим мегӯям, ягон каси дигаре нагуфтем ки то барои мин ин ягон гапе нест. ин фикри шахсии ман аст. ман ровиам, фикри чӣ гӯям, фикри худама дорам нисбати ин масъала ва ман аз ин фурсати муносиб истифода бурда мехоҳам ки ҳамаи ҳамватанои азизе ки дар Олмон ҳастанд 16 ноябр соати 12 ба шаҳри Дюссельдорф даъват мекунам ба консерти ману ҳамкоронам Нобовар Чаноров ва Нозия Кароматулло. биёед ба консерт ва рӯзи 6 декабр ба консерти якаи худам ҳамаи шумо ба Москва даъват мекунам. биёед ҳатман. зинда бошед. умедворам ки беҳтарин хоҳад буд, хуб хоҳад буд ва ин як имконе барои сарҷамъ шудани ҳамватанон мешавад, имконе барои сарҷамъ шудани ҳамзабонҳо мешавад ва умедвор ҳастам ки бо хотираҳои хубу нек бармегардед ва мо насиб бошад бо суҳбат мекунем. хуб, шунавандаи азиз, ҳамин ҷо якҷоя бо суҳбат бо Мубориз Усмонов, дӯсти мо, ҳамкасби мо, овозхони бисёр хуб, мо шоу барномаи имконро анҷом медиҳем. сипос барои шумо ки моро шунидед, сипос барои дӯстони мо аз Ҳумобон ки шарики ин барнома буданд. то рӯзи дигар хайру хуш мекунем. Субҳон Ҷалилов будам. худо нигаҳбон.